ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. манзури шумост нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. бо тамошои барномаи мазкур шумо имкон доред оиди кирдорҳои содиршудаи ҷиноятӣ ва фаъолияти мақомоти милитсияи вилояти суғд ошно гардед. дар студия Акбар Шарифзода муҳтавои барномаи имрӯза чунин аст. дар ноҳияи Спитамен марди 31 сола собиқ ҳамсарашро ба ҳалокат расонид. пешгирии қочоқи наздик 30 миллион рубли русӣ ва $67,000 боздошти гурӯҳи муташаккили қочоқчиён. ошкорсозии 8 ҳолати дуздии шаҳрванди Қирғизистон дар бозори Сомон. таъини ҷазо ба фурӯшандагони моддаҳои заҳролуд. гузориш аз мурофиаи судӣ. рейд бо мақсади баланд бардоштани масъулияти падару модар. шарҳи ин ва дигар ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. санаи 1 апрел ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ариза дар хусуси бедарак ғайб задани ҷавонзани 27-сола сокини ҷамоати деҳоти Тағояк ворид гардид. натиҷаи баррасии аризаи мазкур ҷинояти қасдонаи махсусан вазнин одамкуширо рӯшан сохт. гузориши аввалини барнома оиди ин ҷинояти бераҳмона маълумот медиҳад. вобаста ба беному нишон гум шудани шахс аз рӯи фарзияҳои оперативӣ дар баъзан маврид тахмин карда мешавад ки нафари ғайбзада дар қайди ҳаёт нест. ҷой доштани ҳақиқати ҳамин гуна фарзияро милитсияи ноҳияи Спитамен собит намуд. шаҳрванд Элмуродова Гулзода Рустамовна соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Тағояки ноҳияи Спитамен санаи 1 апрели соли равон бо автомашини шахсияш тамғаи Opel аз хона баромада бедарак шудааст. дар ин хусус хоҳараш ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен муроҷиат мекунад. тавре бадтар ошкор гардид дар пасманзари ғайб задан ҷинояти бераҳмонае ҷой дорад. дар рафти гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки сабаби беном нишон ғайб задани Элмуродова Гулзода дар он мебошад ки бо таври маҷбурӣ ба қатл расонида шудааст. ҷинояти мазкурро собиқ шаҳвараш Пирматов Қаҳрамон аз сабаби ки байни онҳо муноқиша ба амал омадааст содир намудааст. номуросиҳои байни онҳо дар он мебошад ки Пирматов Қаҳрамон аз сари нав оиладор шудааст. ин ҷиноят бо дасти нафаре содир шудааст ки бо Гулзода Элмуродова қаблан муносибати оиладорӣ дошт. зимни чорабиниҳои оперативӣ ошкор гардид ки шаҳрванд Пирматов Қаҳрамон Қурбонбоевич соли таваллудаш 1987 бинобар доштани хусумат дар заминҳои чарогоҳи ҳудуди ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи Спитамен Гулзода Элмуродоваро ба ҳалокат расонидааст. бо ваъдаи саёҳати баҳорӣ ҷавонзанро ба минтақае аз чашми одамон дур оварда аввалан аз баландии тахминан 5-6 метр ба поён тела дода баъдан бо истифода аз ресмон буғӣ намуда таслими марг мекунад. зиндагӣ ба вай мушаҳид дода хонавайрон шудам. аламам буд, аламам буромад де. ҷасадро ба ҳоли худ гузоштан ва бо истифода аз автомашинаи ҷабрида тарки ҷои ҳодиса намудан идомаи ҳаракатҳои гумонбар шудааст. аммо дар озодӣ гаштани ӯ дер давом накард. санаи 3 апрел ҳангоми идора намудани сабукравӣ ба Гулзода Элмуродова тааллуқ дошта Қаҳрамон Пирматов дар ҳудуди шаҳри Исфара аз тарафи хатсайри бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт ва бо муайян гардидани воқеияти ҳодиса нисбаташ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. тибқи маълумот Пирматов мақсад дошт автомашинаро нобуд созад, аммо милитсия аз ӯ пеш гузашта монеи ин ҳадафи ҷиноятӣ гардид. ҳафтаи гузашта кормандони милитсия гурӯҳи муташаккили қочоқчиёни маблағҳои калони пулиро дастгир намуданд. 29 миллиону 848 ҳазор рубли русӣ ва $67,000 амрикоиро бе ягон расмиёти дахлдор гумонбарон аз ҳудуди ҷумҳурӣ мехостанд ба хориҷа интиқол диҳанд. ин гуна амали ҷиноятӣ метавонад пеш аз ҳама ба беқурбшавии пули миллӣ таъсир расонад. аз тарафи кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд боз як ҳолати халалдорсозандаи манфиатҳои давлатӣ ошкор карда шуд.
бо роҳи қочоқ ба хориҷа интиқол додани нақдинаҳои калони пулӣ ки метавонад ба беқурбшавии пули миллӣ мусоидат намояд, ҳаракатҳои ҷиноятии гурӯҳи муташаккилест ки бо ҳамин услуб асъори хориҷӣ, рубли русӣ ва доллари амрикоиро дар ҳаҷми махсусан калон ғайриқонунӣ аз ҳудуди тоҷикистон берун мебурданд. Ин гурӯҳи созмонёфтаи ҷиноятӣ аз 6 нафар иборат аст ки сокинони шаҳру ноҳияҳои Душанбе, Исфара, Рӯдакӣ ва Муминобод мебошанд. як ҳафта чанд маротиба маблағи пули интиқол медодитон? ҳар хел як бур, ду бур, се бур. Як бур, ду бур, се бур. Аз чанд қадар то чанд қадар маблаға? аз 200,000 то 600,000 сомонӣ ё доллар? Доллари мия. дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ муайян карда шудааст ки гумонбаршудаҳо ҳафтае аз 1 то 3 маротиба маблағҳои калони пулии соҳибкорони бозорҳои Корвон ва Султони Кабири шаҳри Душанберо тариқи қочоқ тавассути вилояти Суғд, минтақаи назди сарҳадии ҷамоати деҳоти Чилгазии шаҳри Исфара бо роҳи ғайрирасмӣ ба ҷумҳурии Қирғизистон гузаронида, минбаъд бо усули даст ба даст ба дигар давлатҳои хориҷӣ, аз ҷумла ҷумҳурии халқии Чин интиқол медоданд. интиқоли ҳамин маблағҳо ба ман 1000-1100 сомон медоданд ки бурда ба Исфара расонам ҳамин маблағҳоро. суиқасди охирини онҳо аз Тоҷикистон берун бурдани 29 миллиону 848 ҳазор рубли русӣ ва 67 ҳазор доллари амрикоӣ буд ки пешгирӣ карда шуд. аз 6 нафар дастгир шуда, 3 нафари онҳо Нуралиев Асомиддин, Абдуназаров Саид ва Раҳимов Исҳоқ ба ҳайси пулрасон ё инкассатор мавқеъ дошта тавассути автомошинаи тамғаи Opel пулҳои бастабандишударо мерасониданд. аввал да мара гуфта буданд ки мақсад дар ҳеҷ чизо интишоват накард, чанд сумаи сум чия ба кира мебарӣ, чи чизора интишоват накард, чи ягон дар ин масъала кор на, фақат мақсад вазифаи ту ронандагие. мутобиқи қарори Бонки Миллии Тоҷикистон, шахсони воқеӣ метавонанд аз Тоҷикистон то 10,000 долларро берун баранд. чунин маҳдудият ба шахсони ҳуқуқӣ дахл надошта, дар асоси шартнома ва истифодаи хизматрасониҳои бонкӣ фаъолияти соҳибкории онҳо ба роҳ монда мешавад. хавфи ҷиноятӣ ошкор гардида дар он аст ки норасоии сунъии асъори хориҷиро ба вуҷуд оварда, заминаи беқурбшавии пули миллиро мегузорад. аз рӯи далели мазкур бо моддаҳои 32 қисми 3 ва 289 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда масъулини шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд барои муайян кардани аъзоёни дигари шабакаи ҷиноятӣ ва хатти ҷуғрофии фаъолияти он чорабиниҳои иловагии оперативиро амалӣ намуда истодааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон Саадат Ашербаеваро барои содир намудани ҷинояти дуздӣ дар бозори Сомон дастгир намуданд. гумонбаршуда худро харидор вонамуд карда, бо мушоҳидаи оворагии фурӯшанда бори дар халтаҳо бастабандишударо як лухт тасарруф мекардааст. 8 лаҳзаи дуздӣ бо зарари зиёда аз 14 000 сомонӣ ба ӯ нисбат дода мешавад. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ахиран ба милитсияи шаҳри Бӯстон муяссар шуд ки чеҳраи нафареро ошкор кунад ки аз чапдастиҳои ӯ соҳибкорони бозори Сомон ба милитсия муроҷиат намуда буданд. барои пеши роҳи дуздиҳоро гирифтан ва муайян намудани шахсияти нафари зараррасон тамоми ҳайати шахсӣ сафарбар гардид. 8 дуздии сарбаста дар нуқтаҳои савдои бозори Сомон содир шуда, предмети ҳамаи онҳо сару либоси ба фурӯш гузоштаи соҳибкорон аст ва зарар зиёда аз 14 000 сомониро ташкил медиҳад. дар дуздиҳои бисёр лаҳзаина шаҳрванд Ашербаева Саадат Бахаповна, соли таваллудаш 1977, шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон, сокини вилояти Бодкен, ноҳияи Лейлек гумонбар дониста мешавад. 32 буд, 33 курте ҳамин клиента ҳаминҷа монда истам гуфт, пулаш 1386 сомон. Саадат Ашербаева ҳангоми ба дигар корҳо машғул шудани фурӯшанда ашёи бастабандишударо ки пешакӣ интихоб намуда баъдан бо баҳонае аз харидории он даст кашидааст, тасарруф менамуд. ҳарчанд аксари дуздиҳо бо ҳамин шева содир шуда бошад ҳам, пинҳонӣ аз назари фурӯшанда ба яғмо бурдани бори дар халтаҳо захира намудаи соҳибкорон аз усули дигари дуздиҳои ӯ мебошад. 25 یا 30 دانه خلط بود. من شمار کردگیم نمیدونم شمارش تا 30 دانه بوده. وقتی که من آدم مول بود و همیشه پاکت با انداختم، من اینجا موندم. آدم که کم شود سونه های همیشه جابجا میکنم. گفتم وقتی زنک در اومد هم خیلی کریسچه پسرچیم که گاو زد، پسرچیم اینجا بود خلط میگیرم. گفت سونه پسرم من گفت که اینا خلط یافته، دو تا خلط. من دو تا خلط برآورم، من اینجا موندم. آدمم رسوا مول بود این طرف ده. تلفن گاوزه همه زنک برونده برفت. من خریدارم همش جواب دادم. وقت ببینم که سومکه نیست.
гумонбаршуда дар зодгоҳаш фаъолияти соҳибкорӣ дошта борро аз сомонбозори шаҳри бӯстон дастрас менамудааст. истеъдоди дуздиро аз моҳи январи соли ҷорӣ касб намуда беҷазо мондан ва бо роҳи ҷиноят соҳиби маблағи муфт шудан ба ӯ одат шудааст. 1-2-3 жоло алып кеттим. 2-3 бор дуздӣ кардам, ягон кас нафаҳмид. Боз такрор намудам. Рафта рафта ба ман одат шуд. O'zim bilmayman, odat bo'lib qoldi. ҳарчанд дар тоҷикистон сиёсати дарҳои боз маҳаки асосии ҳукумати кишвар аст ва барои ташрифи шаҳрвандони хориҷӣ монеае мавҷуд нест, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар аз ҷумла мақомоти корҳои дохилӣ шахсони ҷинояткорро намегузорад ки ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки худро амалӣ созанд. аз рӯи далели мазкур бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар ташкилоту корхонаҳо воҳиди Корея мавҷуд аст ки вазифаи он барои муҳофизати моликият ва нигоҳубини ҳудуди маъмурӣ нигаронда шудааст. дорандагони чунин вазифаро маъмулан посбон мегӯянд. сӯҷаи навбатӣ аз ҳолати ҷинояти дуздӣ маълумот медиҳад ки содиркунандаи он посбонест ки моликияти ба ӯ боваркардаро тасарруф намудааст. дар бозори орёни ноҳияи бобоҷон ғафуров моликияти як нафар соҳибкор асроромезона аз дохили контейнер дар якчанд ҳолат гум шуд. ҳолон ки бозори мазкурро дар себаст шахсони масъул посбонӣ мекарданд. милитсияи ноҳияи бобоҷон ғафуров дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ ошкор намуд ки ин кирдори ба ҷомеа хавфнокро посбони ҳамин бозор Ёфтаков Суҳроб Бабишоевич соли таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи ноҳияи Исмоилӣ Сомонии шаҳри Душанбе муваққатан сокини шаҳри Гулистон содир намудааст. зиёда аз 20 бандпечи матоъҳои гуногуни занона предмети дуздиҳост ки давоми моҳҳои январ то апрел марҳила ба марҳила гумонбаршуда Суҳроб Ёфтаков тасарруф намудааст ва зарари расондашуда зиёда аз 10 000 сомониро ташкил медиҳад. гумонбаршуда Ёфтаков ҳолатҳое мешуд ки баъд аз баси навбатдоритон ягон соҳибои магазин соҳибои контейнер омада оиди гум шудани амволаш муроҷиат мекардан ё он кас шубҳа мекардан вобаста ба ҳамин ҳолат? Не, инҷа бисёр буд, ман 2-3 рулон мегирифтам ва замед намадам. ба маълумоти тафтишоти пешакӣ шабона шаҳрванд Ёфтаков ҳангоми дар баҳси навбатдорӣ будан бо роҳи кушодани дари контейнер нақшаи ҷиноятиро амалӣ ва баъдан изи ҷудошудаи васлаки дарро бо истифода аз ширеш пайваст менамуд. айни ҳол аз рӯи ҳодисаи мазкур бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти корҳои дохилӣ бо пешниҳоди матлаби мазкур аз роҳбарони ташкилоти идораҳо хоҳиш ва талаб менамояд ки ҳангоми ба кор қабул намудан ба вазифаи посбон номзадҳоро ҳаматарафа санҷиш намоянд то ин ки ба ҳолати ногуворӣ дар гузориш инъикос ёфта рӯбарӯ нашаванд. наздик 7 сол мешавад ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд қабул гардидааст. яке аз ҳадафи асосии он баланд бардоштани масъулияти волидайн мебошад. реди баргузор намудаи шӯъбачаи пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом нишон медиҳад ки то ҳанӯз меъёрҳои ин қонуни миллӣ риоя нашуда истодааст. бо мақсади таъмини талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳои дар тарбияи наврасон манфиатдори давлатӣ дар маркази шаҳри Конибодом реди профилактикӣ гузарониданд. рӯзона ҳудуди бозори марказии шаҳри Конибодом минтақаи хизматӣ гурӯҳи корӣ таъин гардид. хонандагоне сабти ном шуданд ки дар вақту соати дарсӣ гаштугузор дар бозорро авлотар медонистанд. оворагардӣ ва қарор доштани мактаббачаҳо дар маркази компютерӣ иҷро нагардидани ӯҳдадориҳои волидайн ва ҳам маъмурияти муассисаҳои таълимиро нишон медиҳад. ҳар рӯз мебинӣ ту инҷода? чанд соат мебинӣ? пеш аз дарсат 1 соат 2 соат инҷо бозӣ мекунӣ? пуле ки метиҳад твои писарам? чанд пул метиҳад? чӣ бозӣ тамошо кардӣ? ҷанг ми? кадом бозӣ нав мебинӣ? реди чандсоатина 24 ҳолати халалдорсозандаи раванди таълиму тарбияро ошкор сохт ки ҳама хилофи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мебошад. мактаббачаҳои дарсшикану оворагард, хонандагони муассисаҳои таълимӣ рақамҳои 2, 3, 7, 20, 21 ва 27 буда онҳое ки мизи мактабиро гузошта саргарми бозиҳои хусусияти зӯроварӣ қарор доштанд, таълимгирандагони гимназияи рақами 1, литсеи рақами 1 ва мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шаҳри Конибодом буданд.
ҳамзамон як ҳолати ба савдо машғул гаштани наврас низ ба қайд гирифта шудааст. Дар ҷараёни рейди шабона тартиби корбарии марказҳои компютерӣ, интернет-кафеҳо, нуқтаҳои бозиҳои букмекерӣ ва саққобозӣ санҷида шуд. ҳарчанд шабона дар ин муассисаҳои фароғатии ноболиғон ҳузур надоштанд, аммо гурӯҳи кори 2 нафар ноболиғро баъди соати 22 дар хиёбони марказии шаҳри Конибодом сабт намудааст. аз рӯи маълумоти милитсияи кор бо ноболиғон, шабгардии наврасон дар ин шаҳр қариб ки аз байн рафтааст. ҳолати дар рейдҳои рӯзонаю шабона ошкор гардида ҳамчун ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба қайд гирифта шуда, дар баробари тартиб додани протокол бо падару модарон, васӣ ва парасторон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шудааст. ҳадафи чунин таъсиррасониҳои ҳуқуқиро масъулин бедор намудани масъулият дар тарбияи насли наврас мегӯянд, ки минбаъд идома дода мешавад. ҳар шахсе ки ҷиноят содир намудааст аз рӯи принсипи ногузирии ҷавобгарӣ бояд нисбати ӯ ҷазо таъин шавад. гузориши навбатии барнома аз рафти мурофиаи судӣ таҳия гардидааст. мақомоти суди шаҳри Хуҷанд нисбати 8 нафар ки барои муомилоти ғайриқонунӣ моддаи заҳролуди симоб айбдор дониста мешуданд, ҳукми ниҳоӣ баровард. дар суди шаҳри Хуҷанд баррасии парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории 8 нафар бо моддаи 206 кодекси ҷиноятӣ барои муомилоти ғайриқонунӣ моддаи заҳролуди симоб хотима ёфт. айбдоршавандаҳо дар минтақаи суғд аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ моҳи ноябри соли 2017 баъди ба фурӯш баровардани 435.2 грамм симоб ки муомилоти озодонаи он дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон маън аст, дастгир шуданд. судшавандаҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Данғара, Айнӣ, Панҷакент, Фирдавсии ҷумҳурии Тоҷикистон ва як нафар шаҳрванди ҷумҳурии Исломии Афғонистон мебошанд, ки 3 нафари онҳо зан ҳастанд. бино ба иттилои суд, ҳайати гурӯҳ дар ҷинояти мазкур гунаҳгор буда далелҳои дар рафти тафтишоти пешакӣ ҷамъоварӣ гардида, мавқеи ҳар кадоми онҳоро тасдиқ мекунад. суд ҳукм кард мирзоева маҳбуба муқимона бо моддаи 232 банди а кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон Хоҷамова Мақсуда Мусулмонова, Абдуллоев Абдурасул Рауфович, Миркаримов Мирҳабиб Ҳакимович, Роизбоева Манзура Пирматовна, Маҳкам Рустамҷон, Маликов Музаффар Ҷумабоевич бо моддаи 32 қисми 3, 206 қисми 2 банди а кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, Мирзода Мира Мақсуд бо моддаи 32 қисми 3, 206 қисми 2 банди а ва 32 қисми 3, 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шаванд. Ба Мирзоева мувофиқи моддаи 206 қисми 2 банди а кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 5 солу 6 моҳ бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳии дорои низоми умумӣ таъин карда шавад. ба Миркаримов мувофиқи моддаи 32 қисми 3, 206 қисми 2 банди а кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 5 сол. дар пайи ҳукми суд ҳамаи судшавандаҳо гунаҳгор эътироф гардида аз озодӣ маҳрум шуданд. ҳамин тавр 5 нафари онҳо ба муҳлати 5 солӣ, дигарон ба муҳлати 5 солу 3 моҳ, 5.5 сол ва 6 солу 6 моҳ равонаи маҳбас шуданд. ҳукми тӯлонии ҷазои ҷиноятӣ нисбати шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон таъин гардид, зеро ӯ дар асоси моддаи 32 суиқасди ҷиноят ва 2 моддаи қисми махсуси кодекси ҷиноятӣ, 206 муомилоти ғайриқонунӣ, моддаҳои сахттаъсир ё заҳролуд ва моддаи 289 қочоқ, гуноҳаш исбот ва барои маҷмӯи ҷиноятҳо бо роҳи қисман замн намудани ҷазо 6 солу 6 моҳ аз озодӣ маҳрум гардид. ба ҳукми суд 3 нафар зан ҷазоро дар калони низомаш умумӣ, 4 нафар маҳкумшуда дар калони низомаш пурзур ва як нафар аъзои гурӯҳ ки қаблан бо моддаи 206 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, муҳлати ҷазоро дар калони низомаш сахт мегузаронанд. нозирони навраси ҳаракат ҳамчун қувваи ёрирасон барои танзимдарории иштирокчиёни ҳаракати роҳ ва пешгирии садаманокӣ кӯмакрасони кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ мебошанд. таи чанд рӯз мешавад ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят даври минтақавии озмуни 8-уми ҷумҳуриявии нозирони навраси ҳаракат ҷараён дорад. оид ба натиҷаҳои озмуни мазкур майёри милитсия Карим Ҷумаев гузориш медиҳад. дар асоси фармоиши якҷоии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва раёсати маорифи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ аз санаи 9 то 14 апрели соли равон дар шаҳру ноҳияҳои Ҷаббор Расулов, Деваштич, Гулистон, Мастчо ва Бӯстон даври минтақавии озмуни 8-уми ҷумҳуриявии нозирони навраси ҳаракат ташкил ва гузаронида шуд. дар рӯзи аввали баргузории озмун дар ноҳияи Ҷаббор Расулов байни дастаҳои нозирони навраси ҳаракати ноҳияи Зафаробод, Спитамен ва ноҳияи Ҷаббор Расулов баргузор гардид. рафти озмун аз ҷониби аъзоёни ҳакамон ки аз намояндагони масъули шӯъбаи бозрасии давлати автомобилии вилоят, раёсати маориф, тандурустӣ ва иттифоқи автомобилчиён иборат буд, назорат карда шуда тартиби баргузории ҳар як намуди чорабинӣ баҳогузорӣ карда мешуд.
نوزیران نورسی حرکت علیه شرط‌های سفارایی یعنی حرکت با قدم‌های نظامی، سرودخوانی در صف، اجرای فرمان‌ها، گردش در جای و دیگر اصول‌های سواری در وقت حرکت، راندن دوچرخه از بین مانع‌ها، رساندن یاری اولی طبی به نفری در صدمه نقلیاتی دچار گردیده و بستن جای زخم، اجرایش اشاره‌های تنظیمگر وابسته به تنظیم درآوردن حرکت در راه بین هم قوه‌آزمایی نمودند. چاره‌بینی مذکور در مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ناحیه جبار رسولوف برگزار گردیده. دسته ناظران نورسی حرکتی ناحیه جبار رسولوف با نشان دادن مهارت و ملکه بلند با گرفتن 82 از 5 خول سزاوار جای اول گردیدند. دسته ناظران نورسی حرکتی ناحیه ظفرآباد باشد با گرفتن 66 از 5 خول سزاوار جای دوم و دسته ناظران نورسی حرکتی ناحیه سپیتامین با گرفتن 58 از 5 خول سزاوار جای سوم گردیدند. همزمان آزمون ناظران نورسی حرکت در حدود شهر و ناحیه‌های دیوشتی، گلستان، مسچو و بستان گذرانده شده. دسته‌های ناظران نورسی حرکتی شهر و ناحیه کانیبادان با گرفتن 86 از 5 خول، استرافشان با 84 خول و باباجان غفورов 80 از 5 خول در دور منطقوی سزاوار جای اول گردیدند. راه خط مسابقه را جهت اشتراک در دور آزمون ولایتی ناظران نورسی حرکت به دست آوردند. اظهار باوری داریم که تشکیل و برگزاری چنین آزمون‌ها از جانب ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و ریاست معارف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی در ولایت سو بهر بلند برداشتن سویه دانش خوانندگان عاید آموزش قاعده‌های حرکت در راه، طرز گشت و گذار کودکان و نورسان در کوچه و راه‌ها و پیشگیری صدمه‌های نقلیاتی با اشتراک کودکان و نورسان سهمی باسزا خواهد گذاشت. پیامد ناراحت کننده حادثه‌های راه نقلیاتی این باعث جراحت جسمانی گرفتن و مرگ انسان‌ها شدن چنین حادثه‌ها میباشد. توجه نمایید با گزارش آماده نموده همکسبانمان از شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی که عاید 2 صدمه هلاکت‌آور در راه‌های نقلیاتگردی حدود ولایت سوخت معلومات می‌دهد. ҳангоми идораи воситаи нақлиёт ҳар як ҳаракати ноҷо аз ҷумла қоидавайронкунӣ метавонад ба ҳодисаи ғайричашмдошт анҷомад. дар ҳолати мастӣ нишастан пушти чамбараки автомашина ин ҷабр ба ҷони атрофиён ва қадам сӯи марг аст. санаи 9 апрели соли равон тахминан соатҳои 16:30 ронандаи автомашини тамғии мерседес бенз муҳиддинов аҳмадалӣ соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ноҳияи бобоҷон ғафуров дар ҳолати мастӣ ҳангоми ҳаракат ба хиёбони исмоили сомонии шаҳри бустон бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста велосипедрон юсупов муҳиддин соли таваллудаш 1955 истиқоматкунандаи ноҳияи бобоҷон ғафуровро ки ба канори роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст. дар натиҷа велосипедрон юсупов муҳиддин ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказии шаҳри бустон ба ҳалокат мерасад. садамаи дигар бо оқибати марг дар ҳудуди шаҳри истарафшан ба қайд гирифта шудааст. санаи 9 апрел тахминан соатҳои 11:30 ронандаи автомашини тамғии опел астра аломати қайди давлатиаш тж 4364 до 08 қодиров достон истиқоматкунандаи шаҳри ваҳдат ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди душанбе хуҷанд чаноқ дар километри 231 ҳудуди деҳаи қалачӣ араби шаҳри истарафшан аз сабаби риоя накардани қоидаи сабқат ба автомашини тамғии опел астра рақами давлатиаш ат 831902 ЖТ таҳти идораи ронанда Рӯзиматов Шӯҳрат истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич бархӯрда ба муқобили самти ҳаракат баромада дар канори роҳ чаппа шудааст. натиҷаи ин садама он аст ки 4 мусофири нақлиёти мазкур ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. як нафари онҳо зани 48 сола сокини ноҳияи Ашт аз ҷароҳати вазнинӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. бозрасии давлатии автомобилӣ эҳтиёткориро тавсия медиҳад, зеро интизоми нақлиётию бартараф кардани хавфи ба амал омадани садамаҳои нохуш аз ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳ вобаста аст. این بود گزارش‌هایی که ما تهیه‌گران برنامه امکان یافتیم برای شما بینندگان عزیز منظور نماییم. اگر توانستیم با نشان دادن نوارها معرفت حقوقی کسی را بلند و کناره‌جویی از اعمال جنایتی را در ضمیر او جای دهیم خود را موفق می‌حسابیم. زیرا بیهوده نگفتند که ادب از کی آموختی از بیادبان. همیشه در خاطر داشته باشید که رعایت قانون سربلندی شماست. تا دیدار نوبتی آبادی روزگار شما را خواهانیم. خیر.